اتكلم ولا لا يا قلبي ولا اعمل ايه؟ مش واخد باله ليه يا قلبي وبيفكر ليه؟ ده عينيا وكل حاجة فيا بتنادي عليه. اتكلم ولا لا يا قلبي ولا اعمل ايه؟ مش واخد باله ليه يا قلبي وبيفكر ليه؟ ده عينيا وكل ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам, аз ҳаматон миннатдорам. Барои ужин кӯдакода макарон тайёр кардем. Дар дег ним стакан равғана рехтам, баъд иҷа 400 грамм куриная грудкаяй кубикча реза кардам, андохтам. бирён мекунем, ози сурхак мекунем. Дар дег гӯшта андохтам то сурхак шуданша. иҷада 2 помидор гирифтам, 3 картошка, 2 пиёз, 1 болгарский, 1 сабзӣ. Ҳамаша кубикча реза мекунем. инам хел гӯшта сурхак мекунем, баъд ҳамон маҳсулотои реза кардагимона дар дег меандозем. камтарак бирён мекунему, баъд 1 қошуқ намак, зира, ғураи гашнич, хабо чӣ намуд приправае ки хоҳен меандозен. инуш паприкаяй. инам хел зербаки макаронмон бирён шудак. ман хеле сурхи бад намекунам, ами камакак бирён мекунам, тамом. баъд оба меандозем, газа паст мекунем, мемонем ҳами хел меҷӯшад то картошка ё сабзиякош мулоим шудана. ягон 40 минут ҷӯшидак, баъд макарона меандозем. зербаки макарон 40 минут ҷӯшида, картошка сабзиякош мулоимаки хушрӯштагай. баъд 500 грамм макарон андохтам, макарони барилла. тамом кришкаша мепӯшем, газа паст мекунем, мемонем. ҳами хел бо ягон 15 минути дига меиста тайёр меша. ин иҷа хӯрокмон тайёр шуд. макарони бамаззаҳак меша, кӯдак хӯрак. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, иҷадаи ширкати Фаберлика барои шумо тавсия додастам. кадомитон кор карданӣ бошен ё ин ки ягон маҳсулоти ҳамин фирмаи харидорӣ карданӣ бошен, марҳамат инами номеро нависен. хоҳарҷон хоҳен регистратсия мекунатуна, нахоҳен просто барои худтон ягон борша харидорӣ кунен, доставит мекунам, мегирен. доставка бепулай. кадоме ки регистратсия карда да 2000 рубл харидорӣ мекуна, якта духи кати дези куш падарка мебиёя. бо беғарзи и ҳамин духтара худуш бо падарка мемонатуна барои харидорӣ кардагитон. дар ширкати Фаберлик доро, витамин, косметика, посуда, продукта ҳамаи чӣ фурӯхта мешавад. занҳои тоҷики худмон бисёриҳошон кор карда ойликҳои калон гирифтоден, хона, мошин, ҳамаи чӣ ҳамин рӯи Фаберлик шудагиашона. шумо наметунед дӯстони азиз, ини косметикое ки ман истифода мебарам нишон додагиам. хоҳишмандам марҳамат нависен.
барои абетӣ ош тайёр кардем. Дар дег 1 стакан равған рехтам. Иҷа ҳозир ман 1 килои ош кардем. Баъд ягон 800 грамм гӯштай, гӯштум яхкадагӣ буд, ҳам хел андохтам. Ман равғана ҷӯш када намеандозам, равғани хунукда меандозам, ба худаш бирён шудан мегирад. ҷӯш шуда бирён мешавад. Агар хеле ҷӯш када андозӣ, ҳар тараф мепарад. Инам хел гӯшта суп сурха када, баъд 1 дуна пиёза реза кардам, андохтам. То пиёзмон сурх шудана, сабзия реза мекунам. 1-2 та хоҳарако савол дода буданд ки апа дегтон чанд литраяй? Инами деги ки ҳозир ош кадастам 5 литраяй. Бо як таи дига айи калонтар дорум 7.5 литра. Бо як таи дига майдатар дорум 3.5 литраяй ҳам халида. Набори омеэсай обши 5 та дура, 2 та сковородкая, 3 та дег. Ин набори омеэса рости гап ман як 5 сол пеш гирифтагӣ будам. Видуш хушроҳак истодагиай, тагакош кам тараки безеб шудагиай. Не ки ҳами хелам оша намечаспонам, ҳами ягон авқот намечаспа тагуш. Хушроҳак мепаза. Ҳар вақте ки хӯрок тайёр мекунам, баъдуш ҳами баъди хӯрок тамом шудан, дега кати средства тоза када мешӯям, мемонам. Барои ҳамин тез безеб намешава. 5 солда ба фикри ма ки ҳами види дег нормальняй. Баъде ки гӯшту пиёзмон бирён шуд, суп сурхак шуд, иҷа сабзия тоза када реза када андохтам. Намак, зира, ғурраи гашнич. Ха намакша бо месанҷем. Каму зиёд боша туғри мекунем. Ҳамаша алраш мекунем, бо камтарак бирён мекунем сабзимона. Инам хел баъди бирён шудани сабзӣ 1.5 литр об рехтам дар дег. Ман иҷа ҳозир дар 1 кило бринҷ, 2 кило сабзӣ андохтагиам, 1.5 стакан равған. Байни иҷа дар холодильник нахут ях кадагӣ доштум. 1 пиёла гӯем мешава. 1 пиёла нахут андохтам. баъди оба дар дег рехтан ним соат мемонем, зербаки ошмон меҷӯша. Баъд иҷа дар ин 1 кило бринҷ гирифтам, ҳозир мешӯяму тар мекунам. Ягон 15 минут тар мекунам, баъд дар дег меандозам. Бринҷи лазирай. инам хел зербаки ошмон ним соат ҷӯшид. Баъд бринҷи тар кадагия меандозем дар дег. ҳавор мекунем хушрӯ када. ҳами об ай бринҷ 1 сантиметр боло боша. Тамом. Агар камтарак хел зиёд биёяд, ба ош мулоимаки безеб мешава. ҳамеша хел хушрӯ нигоҳ куненда. Обуш бисёр набоша. Ина бинед ман ҳавор кардам. Обуш камакакай. инам хел бояд боша. бисёриҳо савол метиҳанд чи хеле бринҷ кати ош мекунед. Бринҷи лазер кати хоҳарҷоно. Ай тоҷико мегирем, ай бозор. инам хел баъди бринҷа андохтан камтарак ҳами дегмон ҷӯшиданда ки дуромадак, баъд бринҷакое хеле тагурӯ мекунам. Боло ҳакоша ки кадомиш хом боша бо таг рава. Хелида хушрӯ мепаза. Бо ҳавор мекунем, бо то обуш қоқ шуданаш дайт мекунем. инам хел обакои дег қоқ шуд. Ба ай 3-4 ҷо шикофак мекунем. кришкаи дега мепӯшем, газа паст мекунем, мемонем. Ним соат ҳам хел меиста тайёр мешава. То ҳамун ним соата кришкаша намекушоем. аз мобайни 30-35 минут гузаштак ошмон тайёр шуд. хушрак дам хӯрдагиай. баъд ҳами хел алараш мекунему мекашем ошмона. тарелкода бардоштум, абед кадем. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ма, кадомитон ки телеграм дошта бошен, силкаи канал ма дар якум комментария мемонам. марҳамат дароен. Телеграм канал ман беҳтаринай духтаро. қариб 1300 та подписчикаи ҳами ютуб рафтагиян. Бо як таи дига ҳамо чида дар главный канал чати переписка ҳастай, чати комментария. Дар уҷа 375 таҳо 375 та ҳами занакоем. инами пухтупаздошона сурат мегиранд, мепартоянд, гап мекунанд. 24 соат у группамон дам намегира. ай ҳамаи ҳами шаҳрҳо ҳастанда, ай ҳамаи давлатҳо, тоҷикои худмо фақат. баъзешон дар Америка, дар Германия, ба Тоҷикистон, хайнами Россия, ҳамаи шаҳрҳош даян.
дар баъзе ҷо хайр шабай, дар баъзе ҷо рӯзай. Барои ҳамин фақат ҳами гап карда меистанда, группамон дам намегирад. Ссилкаи телеграмма мемонам, марҳамат дароен дӯстони азизам. Баъд апаҷонои хоҳарҷоное ки и қадар мая суроғ карден, пурсиден куҷо шудӣ, чӣ ба видео намекунӣ, видеоите интизорем, гуфтамада мотиватсия доден. Ҳаматонда ҳазор раҳмати калон, дӯстони беҳтарини ма. Ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Шумо мая намедонед, намешиносед, лекин и қадар мая дӯст доштагӣ, и қадар влогои мая ждат мекунед. Ба худо гап надорам тунае. Ҳазор раҳмати Аллоҳ бар шумо. Рости гап, ҳами канал ма ягон 2-3 моҳ гуфтум маҳкам кунам. Одами хе падрият видео кадан гираку да бадуш мезадай рости. Ба гуфтум хай 2-3 моҳ дам мегирам, бо видео кадан мегирам. Неким подписчиком и қадар нависте, бомада мотиватсия дода, ина бо хестам видео кадам монтаж кадам мондам тона дӯстони азизам. Ма дар якта влогам гуфта будам ки охирон бор дар бораи хейтеро гап мезанам. Дига дар ягон влогам номашона гирифта ҳами видеома безеб намекунам. Барои ҳамин дилотон пур боша, ма айрӯи ягон хейтер пейтер каналма маҳкам каданӣ набудам, нестумам. Иншаллоҳ ки видео кадан мегирам. Агар хай якям ки дертарак мондам, хавос нашавен. Дар як ҳафта, дар 10 рӯз влог мондан мегирам, ё насиб. Сабаби влог намондани ма инамин буд, дӯстони азизам. 2 ҳафта ҳаками видео намондам, тамом. Акума гуфта будам я 2-3 моҳ мерам а ютуб, ки хай нашуд. И қадар нависте, ма ина омадам бо дӯстони азизи ма. Ҳаматонда раҳмат, ҳазор раҳмати Аллоҳ. Иҷада полкачакҳои Мақсудҷона уборка кардам, ини игрушкаакоша сортировка кардам, безебоша ҳамая партофтам. Хай сӯзакоша мондам, ба иҷа либосакҳои майдаштагиоша гирифтам, да ягон косметия. Сӯзакоша хай таҳ кардам мондам. Мақсудҷону Иброҳимҷон кати прогулка биромадем, ҳозир Сбербанк рафтудем. Сбербанк да кор дорам. Аюҷа меброем, бо питсахӯрӣ мерем, Додо питса. Иброҳимҷон имрӯз тренировка нарафтак, выходной буд. Баъд гуфта ки очаҷон мая питсахӯрӣ барем. Хабо ина бачаҷон ма гирифтам омадам. Дигар рӯзош машқ мерава, успед намекунанд. Ҳамин соатҳои 5 меран, соати 8-9 шав мебиёянд. Барои ҳамин ха имрӯз выходной буд, гирифтам овардумша. Инҷа ҳозир Сбербанк омадам, корма буд мекунам, баъд меброем. Ҷон. Аз Сбербанк корма буд када биромадам. Ба неҷа Додо питса омадем. Ҳамсоямам кӯдакошона гирифтан омадан. Манам Мақсудҷону Иброҳимҷона гирифтам. Нам хеле ҷои бозӣ дора. Майда чаҳакай хай кӯдакода маҳқулай. Инам хел питса заказ кардем. Ним соата тайёр шуд. Чизкейк гирифтем, маффини. Баъд барои кӯдако чи картошкаю наггетси. Иброҳимҷон отдельно шитак. Телефона кушта пешу тамошо када хурдестай. Баъд Иброҳима дида и кӯдакоям дигари столик да шита. Хамо занако ду кас отдельно шитем. Очки что? Ягон 2 соат шиштем хайда пиццерия, ишкамошона сер кадан, кӯдако бозӣ кадан, монда шудан. Баъд биромадем инҷа бо магазини хостовар даромадем. Хеле ҳар хела пасудако дошта камтаракӣ навор кардам.
магазина тамошо кардем. Ҳамсоям ду-чи дар кор буд, хучонда гирифтанд. Анак меброем мерем тарафи хона. Да ҳами ҷа навора ба охир мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ман, Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. Дӯстони азизи ман, лайку подписатсия фаромӯш накунед. Аз ҳаматон миннатдор мешам.